салому алайкум ва раҳматуллоҳ. дӯстони гиромӣ, ман имрӯз дар яке аз лагерҳои каҳнае ки дар вақти гитлер соҳиб дар ҳами германия сохта шуда буд, ба хотири масалан одамое ки хела лозимӣ буданд ва даркорӣ буданд, онҳоро инҷа меоварданд, мекуштанд шу ё ки чикоршу мекарданд? ҳаминҷа зиндоншу мекарданд. ростӣ инҷа хеле нигаҳ кунед ту дар ӯ тараф овай дар иснаш ҳамун ҷоҳое ки масалан ҳатто эҳсос мекунад инсон ки ҳаминҷа одам куштагиа, ҳаминҷа одам мурдагиа, яъне ки як эҳсоси як дарди инсониро ҳаминҷа эҳсос мекунӣ. дар ҳақиқат ҳамин чиё шуай бигем ки ин ҳамин чизо чӣ шу бигум, ҳамин ҷоҳое ки масалан мардумро мебурданд, маҳкам мекарданд, мекуштанд. Аммо агар аз ин тараф нигаҳ бикунӣ, олмонам як яъне ки табиати хеле зебое дорад, табиаташ хеле зебо аст ва хеле дигар дӯстони азиз тамошо бикунед. иншоаллоҳ ки дилту гарм шава, ҳаракат кунед тарафи олмон.